Ассалому алейкум духтаракои хушрӯ. Ҳама каса созен хубен. Либосакои детски ҳарбӣ омадагия нигоҳ кунем барои 23 феврал иминой бисёретон хоҳиш кардем навор кунем мувофиқи талаби шумо духтаро. Духтаракиё ҳаста духтарако 100 сомона ва 120 сомона. Инҷода духтарако ду намудаи тройкаи шапка дорам. Хулоса духтарако бачагиёрам зиёда аз 5-6 расветкаи размери аз 3 сола сар мешавад то кӯдакои 12-13 солара духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯ 100 сомона ва 120 сомона. Кадомаш вақтқулай ҳамра скриншот кунед роя кунед нақша мега. Чунон ки гуфтем 100-120 сомона набинед духтаро расветкошон ҳар хелай либосакои салда чи бигем да. Иҷа бозори Коровона духтаро 12 дарвоза да медарен. Ама хем миёе нигоҳ кунед на 12 дарвоза тарафи дасти чап мегардин пеши нолавои қатор да духтарако. Ба иҷа да ихра расветка. Я борис гузарам. Не расветка шам нишон метим бирен чӣ хушрӯакай. На аҷоибот фасон кабуча. На касе дастафка дар кори марҳамат рақамҳои савдогар дар рӯи экран маълумоти бештарро низ аз савдогар мегирем. Чуно ки гуфтем дастафка ҳам дора савдогар духтаро. Ё оригиналошон духтаро материалошон ғавсай. Баъзиҳо мепурсанд 20 сомон 50 сомон надорен. У намудош нест духтаро. Ин чизе аст ки чанд вақт истифода мекунем. Имсоли кӯдак напиша, соли дига кӯдаки дигари дар мактаб метавона бопуша. Мактаб дар садик дар чизе да ки боша. Умуман агар ба хости баъзе кӯдакҳо ҳастанд ҳамин либосҳои салати орзу мекунанд ки милисашан уонис мамхе харида пӯшида метавонанд духтаракон. Обична рӯзадан пӯшида метавонанд мақсад. Материалошон хушрӯи бада духтаро махдам ай ҳамҷа харидорӣ кардам. Арзоноша дидам нагирифтам барое ки сифатшон беҳад безеб буд. Ура пӯшида намеша у как як плёнка тана дада танахрай. На духтаро хушрӯйра бинен.